салом мухлисони беҳтарин дастаи футболӣ. Барселона бозии аввалини худро дар соли 2024 доир мекунад ва онам муқобили Лас Палмас. Ин даста бо буҷаву бо иқтидори доштааш бисёр ҳам арзанда то ин дам бозӣ карда истодааст ва фикр мекунам хави худ медонад ки бозингаронро бо кадом рӯҳия ба майдон барорад то ин ки соҳиби се имтиёз гарданд. Рӯйхати бозингарони иштирокчӣ барои бозии имрӯза аз ҷониби даста пешниҳод шуд. Бале, он ҷо хушхабар ба кулли мухлисон ки Витор Роке бемушкилӣ сабти ном шудааст. Ӯ имкон дорад имрӯз вақти бозӣ аз ҷониби мураббиён гирад, вале ҳамааш аз тамринҳои охирини даста вобастагӣ хоҳад дошт. Левандовски ва Роке метавонанд ҷуфти хубе дар ҳамла шаванд. Мо дар ин бобат мушкилӣ надорем. Витор метавонад дар дилху мавқеи ҳамла бозӣ кунад. Боян Киркич барои мутобиқшавии Витор кӯмак карда истодааст. Ҳамзамон Рафиня ва Раухо ҳам ҳастанд ки бо забони португалӣ суҳбат мекунанд. Роке ҳоло ҷавон аст ва мо кӯмакаш хоҳем кард. Мо барои ӯ пешакӣ видеонаворҳои махсус омода карда будем ки барои мутобиқ шуданаш мушкилӣ нашавад. Лас Палмас, Барселона. Имрӯз соати 1:30 бо вақти душанбе шурӯъ мешавад. Чӣ хеле ки болотар қайд кардем, рақибро набояд бо чашми кам дид ва ҳама қувваи худро ба бозӣ дод. маро бештар хатти дифои даста ба фикр мебарад нисбат ба ҳамла. Мо метавонем 2 ё 3 гол занем, вале ғалаба намекунем. Бисёр ҳолатҳое буданд ки мо бештар гол мезадем, вале пирӯзӣ ба даст намеомад, зеро аз он ҳам бештар боз гол сар медодем. шумо низ дӯстон тамошои ин бозиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x метавонед ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон, пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонусу ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Манчестер Юнайтед ҳимоятгари худ Варанро имрӯз ё пагоҳ шояд гусел мекунад ва чашм ба бозингари Барселона Френки де Йонг андохтааст. худи де Йонг мегӯяд ки ман дар дастаи орзуҳоям Барселона ҳастам. Гузариш ба АПЛ масъулиятро бештар месозад? Шояд, вале ман дар Барса роҳат ҳастам ва суоли рафтан ҳамеша ҷавоби мушкил металабад, аммо ман ҳоло ҳамин ҷоям, гуфт Френки. одатан футболбозон оиди гузариш ба дигар даста посухҳои сарпеч медиҳанд. онҳо ягон бор рӯйрост аз қарори худ намегӯянд, ё интрига мекунанд, ё плани б доранду худро назди дастаи худ беобрӯ намесозанд. Трансфермарк нархи де Йонгро 80 миллион евро нишон медиҳад ки ӯ аз қабл дида 10 миллион евро арзишашро аз даст додааст. ин албатта ба ҳунари ӯ таъсиррасон намешавад ва МЮ ҳамоно дунболагираш мемонад. Мейсон Гринвуд қаҳрамони асосии расонаҳои испанӣ. гоҳе ӯро ба Барселона меоранду гоҳе мегӯянд ки Атлетико аллакай ба харидаш талош дорад. ёдовар мешавем ки каталониҳо омода буданд то барои Гринвуд 46 миллион евро сарф кунанд ва илова бар ин нилнориҳо ҷиҳати харид ба Гринвуд пироҳани рақами 10-ро пешниҳод карданд. ҷолиб аст фаҳмиданд ки Атлетико Мадрид чӣ шароит пешниҳод карда бошад. Чӣ хеле бошад набошад, тақрибан 50 миллион евро барои футболбозе ки шартномааш 1 сол муҳлат дорад харҷи калон аст. аз тарафи дигар МЮ ҳам имкони баргардонидани Гринвудро дорад, вале на барои ҳайати асосӣ. онҳо эҳтимолан барои он мехаранд ки боз гаронтар фурӯшанд. Трансфермарк Гринвудро 7 миллион евро нарх гузоштааст. ин албатта барои ҳунари ӯ нест, балки барои муҷарои серсарусадояш ки сабаби дур шудан аз майдон гашта буд. умуман бо коре ки МЮ бо Гринвуд кард, ӯ метавонад дигар шартнома бо девҳои сурх набандад ва сӯи дастаҳои ҷиддан ояндадор равад. шумо ҳамчун мухлиси Барса Гринвудро дар ҳайат дидан мехоҳед? фикратонро дар комментария навишта навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.